асаи дигар тоқат надорам. Чӣ мешавад? ишқамро эълон мекунам, чизе шавад. қиёмат барпо намешавад ку. дӯст медорам, мутмаинам. ин хел бошад, чаро намегуфтам? ҳозир рафта мегӯям. худоё кӯмакам кун. Амин. дӯстат медорам бонуҷон. чӣ кор карда истодаӣ? худо бизанам, дӯстат медорам. ту медонӣ ки ин ошхонаро барои ту харидам. барои ту шуда ошхоначӣ шудам. ман барои ту шуда ҳама чиз мешавам, қиллиардир мешавам. барояд ҷонамро медиҳам. ҳамчу оксигени ман ҳастӣ. ба ман бигӯ, ту маро дӯст медорӣ ё ин ки раҳоям кун, худамро кушам. мардум маҷнунро фаромӯш кунанд. наслҳое ки баъди 2022 таваллуд мешаванд, лайлие ки ба маҷнун нарасидааст нею, бонуҷоне ки ба шавкат нарасидааст бигӯям. ҷаноби шавкат, чӣ кор карда истодаӣ? истироҳат кардистам. дастамро раҳо кунед лутфан. ҷаноби канъон бинанд шуморо мекушанд. дигар ин хел корҳоро накунед лутфан. як сум эстед. анаҳа тарсед ки канони девона маро мекушад, барои ҳамин ишқашро гуфтан натавонист. маълум ки бону нисбати ман ҳиссиёте дорад. ишқамонро фикр карда ба ман чизе нагуфт. ин кор ҳал шуд. роҳи ҳалаш ҳаст. канонро зада аз роҳ бероҳ мекунам, аз байн мебарорем. бону ба ман мемонад. шавкат бо бону мехӯранд зардолу. баъди зардолу мехӯрам олуболу.